салом дӯстони футбол, бо анҷоми ҷоми Аврупо хабарҳо дар бораи иштирокчиёни ин мусобиқа бисёр нашр мешаванд. Дар ин мусобиқа як қатор футболбозон ояндаи дурахшони худро таъмин карданд. Масалан, ба нафаре ки аз аввалинҳо шуда дарвозаи тими мунтахаби Англияро дар ҷоми Аврупо суроғ кард, як қатор дастҳои топ талабгор шуданд. Кашфиёти мусобиқаи ба охир расида ҳамлагари Дания Микел Дамсгор фаъолияти худро метавонад дар дастаи қавитар идома диҳад. Ба футболбози Самдория 4 даста аз Премер Лигаи Англия, Ливерпул, Тоттенхэм, Эвертон ва Лестер таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. Дар худи Серия А Ювентус ба ин футболбоз одам мондааст. Хабар медиҳад маҷаллаи Calcio Mercato. Акнун Самдория дар баҳои бозингари нодири худ 30 миллион евро талаб мекунад. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳими як шабонарӯзи охир дар канали мо маълумот пайдо карда метавонед. Дар чанд равзанаи трансферӣ хабарҳои гузариши Дибала ба Атлетико пайдо мешаванд. Шартномаи ӯ бо Ювентус моҳи июни соли 2022 ба анҷом мерасад. То ҳол ягон нишонаҳои тамдиди шартномаи бозингари аргентинӣ ба чашм намерасанд. Баргаштани Алегри ба симати сармураббии дастаи Ювентус умеди Дибаларо барои истодан дар Юве бештар мекунад. Қаблан байни ин ду нафар моҷароҳо рух дода буданд, аммо шӯълаи умеди Дибала фурӯзон аз он мебошад ки дар проекти нави Алегри барои ӯ ҷо пайдо мешавад. Дар акси ҳол Дибала метавонад тобистони соли оянда Туринро ба Мадрид иваз намояд. Сармураббии Атлетико Диего Симеоне хоҳиш дорад ки Дибаларо Гризмани нав кунад. ӯ дар симои кӯдак монанди Дибала шахсиятеро мебинад ки қудрати лидери хатти ҳуҷум шуданро дорад. Суоле ба миён меояд ки худи Дибала чӣ мехоҳад. Мо бозии ӯро хуб дар хотир дорем. Техникаи олӣ, суръати баланд, биниши хуби майдон ва зарбаҳои қавӣ бо пои чап ба гӯшаи болоии дарвоза. Ҳама инро ӯ дар Ювентус нишон дод, вале солҳои ахир қурбони тактикаи сармураббиёни Ювентус шуд. Агар ба Мадрид равад, Симеоне ӯро маҳдуд мекунад ва ҳамаи маҳоратҳои ӯро истифода нахоҳад кард. Дибала бояд интихоб кунад: бозингари ҳайати асосӣ дар Мадрид шудан ва пайваста дар майдон будан ё боварӣ ба лоиҳаи нави Алегри ва умеди лидери Ювентус шудан. Дар Турин аз Дибала таи чанд соли охир характери лидер буданро интизоранд ва талаб доранд, вале солҳо мегузаранд ва Дибала ҳамон футболбози бо маҳорат ва умедбахш боқӣ мемонад. Шояд иваз кардани Турин ба Мадрид, Серия А ба Ла Лига ва аз ҳама муҳим Алегри ба Симеоне ба нафи кор бошад. ҳатман фикрҳои худро дар ин бора дар комментария нависед. пешниҳод гардид ки миёни Аргентина ва Италия бозии суперкубок баргузор карда шавад. Конмебол, созмони футбол дар Амрикои Ҷанубӣ ба УЕФА чунин таклиф кардааст. Қаблан дар ҷоми конфедератсия ҳамаи чемпионатҳои 5 қитъа рақобат мекарда, аммо ин бозӣ ба таври ғайрирасмӣ шояд ки гармогарм баргузор гардад. Чемпиони ду қитъа бори аввал нест дар таърихи миёни ҳам рақобат кунанд. Соли 1985 ва 1993 ин таҷриба рӯи даст гирифта шуд ки дар он Франсия ҳамчун чемпиони Аврупо қаҳрамони Америка тими Уругвайро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. Аргентина бошад Данияро аз рӯи пеналти шикаст дод ва бо ҳамин ҳисоби ду қитъа баробар шуд. Аммо дар ин сол имкони баргузор намудани ин бозӣ вуҷуд надорад. Тақвим бисёр зич аст. Аз ин хотир ҳар дуи тараф тасмим гирифтанд ки соли оянда барои гиромидошти хотираи Диего Армандо Марадона ин бозиро доир намоянд. Ин футболбоз воқеан барои ҳар дуи кишвар азиз буд, мисле ки шаҳрванди ду давлат. Аз ин хотир беҳтар он аст ки ҳам дар Неапол ва ҳам дар зодгоҳи Марадона ин бозиро баргузор намоянд. Дар мавриди бозии суперкубок бошад, агар мунтахаби ду қитъа тартиб дода шуда миёни ҳам рақобат кунанд, ин бозиро мисли Эл Классико тамоми дунё тамошо мекунад. Президенти Реал Мадрид Флорентино Перес боз ба чеҳраи асосии моҷароҳои варзишӣ табдил ёфт. ӯ ду легендаи Реал Касилас ва Раулро ду аферист, ду фиребгари асосӣ дар таърихи Реал Мадрид ном бурд. Ин кор соли 2006 иттифоқ афтодааст. Перес дар яке аз вохӯриҳо дар бораи Касилас ва Раул бисёр сарду тунд гуфтааст. Рӯзноманигорони варзишии Испания суханҳои ӯро рӯи чоп бароварданд. Дар бораи Касилас Перес чунин ибрози андеша кардааст: Касилас дарвозабони Реал нест, ӯ ҳеҷ гоҳ арзанда набуд то дар ин даста бозӣ кунад. Гап сари он аст ки ӯро дӯст медорам, бо ӯ ифтихор мекунам. Ман намедонам барои чӣ. Касилас яке аз афераҳои бузургтарин дар таърихи Реал аст. Афераи аз он бузургтар дар таърихи даста Раул мебошад. Раул якум ва Касилас дуввум. То ҳамин суханҳои Перес, Раул дар Мадрид аллакай 12 мавсимро гузаронда 2 сол капитани Галактикосро бар уҳда дошт. Касилас бошад то он дам 9 мавсимро дар Реал гузаронда, пас он дастбанди капитаниро ҳам гирифт. То соли 2006 ҳар ду футболбоз дар гирифтани 21 ҷоиза ба Реал кӯмак карданд. Рӯзноманигорон барои равшанӣ андохтан ба ин суханон ба Перес муроҷиат карданд. Флорентино гуфт ки барои пул кандан ин суҳбатро сабт карданд ва суханҳои асосии ӯ қайчӣ шудааст. маъно ва муҳтаво тамоман дигар
ваҷ мебошад. Борои таъсис додани Суперлига душманонаш чунин корро карда истоданд. Касиласу Раул корномаҳои худро дар Реал Кайҳоски анҷом доданд. Онҳо бо сари баланд шарафи дастаро ҳимоя карданду бо сари хам аз даста Перес ҷавобашон дод. Касилас бо корҳои худ саргардон мебошад, аммо Раул дар системаи Реал айни ҳол кору фаъолият дорад. Ба ҳамин таом дӯстон, боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.